азиз ва тамошобинони ҳамешагӣ барномаҳои варзишӣ, нашри навбатӣ барномаи дунёи варзишро бо меҳмони имрӯзаи барнома яке аз варзишгарони муваффақи Тоҷикистон аз риштаи бокс Сумайя Қосимова пешниҳоди шумо мегардонем ва Сумайя боноро ба барномаи дунёи варзиш хушомадед мегӯем. Хуш бошед. Сараввал атрофи ана ҳамин чӣ гуна ба ин навъи варзиш майл пайдо карданатон мехоҳем каме ёдовар шавед. Чӣ гуна ба ин навъи варзиш майл пайдо карданатонро ба тамошобинони мо иброз дошта бошед. Вақте ки мо хурд будем бо ҳамроҳи хоҳарам дар намуди риштаи муҳорибаи тан ба тан тамрин мекардем. Баъд падарам гуфт ки ман дар шумо интихоб мемонам, ҳар дутон ё ки дарсро меқабед ё ки машқ карданро. Ва ман гуфтам ки ман машқ карданро меқабам, интихоб мекунам, барое ки шавқу рағбати ман бисёр дами вай буд, спорт буд. Баъд хоҳарам бошад интихоби хонданро кард. Падарам гуфт ки вақте ки агар интихоб мекунӣ боксро, амин спортро, боксро, ман ба ту мисол кӯмак мекунам дар хондану ва вақте ки дохил мешавӣ университет ба ту кӯмак мекунам. Баъд бокса интихоб кардем бо ҳамроҳи падарам. Азбасе ки намуди бозиҳои олимпӣ буд, аз ҳамин сабаб шавқу амин рағбати ман боксда бисёртар шуд. Ба мусобиқаҳо рафтему, тамринои хеле хуб гузарондем. Дар ин навъи варзиш аз муҳити оила касе барои ба ин навъи варзиш ки як бисёр риштаи гӯем ки барои хусусан духтарон вазнин аст, зид набуданд? Оиламон нею, оиламон бисёртар маро дастгирӣ мекарданд. Падарам, модарам. Мисол рӯзҳои вақтҳое буд ки ман дар тамрин бо ҳамроҳи писаро кӯмовай мекунем, рақобат мекунем, бокс мекунем. Барое ки дар залимон якта ман худам ки духтар ҳастам бокс мекунем. Вақте ки хона мерафтам фингал доштам амин. Баъд модарам кати падарам бошад мегӯянд намепурсанд ки ҳамин ба ту чӣ шуд гуфта, медонанд ки ман бокс мекунам. Ин хелгирем авлодмон зид буданд. Падару модарам бошад фақат дастгирӣ мекарданд. Дар анамин риштаи бокс мо медонем ки шумо ба бисёр натиҷаҳои назаррас даст ёфтаед ва атрофи анамон рақобатҳое ки шумо дар мусобиқаҳои дохилию байналмилалӣ доштед гуфта мегузарем ва сипас суҳбатамонро атрофи анамин ояндаи шумо дар ин риштаи варзиш ки чӣ гуна омодагиҳо доред ба бозиҳои олимпӣ дар пеш истода идома медиҳем. Дар кадом мусобиқаҳо иштирок намудаед ва кадом дастовардҳоро ба даст овард? Аз соли 2015 ки ман сар кардам аз дар намуди бокс мусобиқаҳо баромад кардана то ман ҳамин соли 2022 дар мусобиқаҳои чемпионати Осиё чанд бор иштирок кардагӣ, дар чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кардагӣ, бо дар чемпионати квалификатсиони барои Токио 2020 буд иштирок кардагӣ будам, ки дар соли 2020 ман дар рейтинги ҷаҳонӣ ҷои ҳамин 19 ҷоро қарор гирифтам. Аз сабабе ки ман рохат нагирифтам, валекин 3 то бокс гузарондам. Аз сабабе ки дар вазни мо бисёр вазни мо сабук аст, аз ҳама вазни сабук аст, барои ҳамин одамон хеле бисёр буданд. Ман рохат гирифта натавонистам, лекин аз ҳамин ман вай камтар дилам шикасту, лекин ки ман бокса дӯст медорам ки интихоб кардагиам, то ҳамин иншоаллоҳ худо хоҳад то ҳамин Парижа мегирем путёвка. умед дорем ки ба ин дастоварди бузург, яъне саҳмияи бозиҳои олимпиро ба даст меоред, лекин дастовардҳоятонро каме инҷо ёдрас мешудед? Дастовард дар мусобиқаи чемпионати Осиё Ю-22 буд дар шаҳри Ташкент. ҷои дуюмро сазовор гаштам. Азбасе ки дар даври финалӣ рақиби ман аз худи ҳамон Ӯзбекистон буд, аз ҳамин сабаб ғалабаро да ман надодам ғолибро. Соли 2015 аввалин боре ки ман дар берун аз ҷумҳурӣ иштирок кардам, якум рақибамро ғолиб баровардам, дуюм рақибамро не. Ба ҳамин хотир ба ман хеле ҳамписанд омад, чунки ман дар ҷумҳурии Тоҷикистон бокс накарда сразу берун аз ҷумҳурӣ бокс кардам.
баъд боз дамо международни турнирҳо бисёр мешавад. Мо меравем, бокс мекунем, хай ҷойҳои дуюм, сеюм ҳаст. Ҷои якумро хай чӣ гум ҳамон худи соҳиби ринг мегирад. Ҳамон касе ҳамон финалда кати ҳамон ки ғалти тамом ғолибро давай метиҳанд. Соҳиби майдон, бале. Баъд чемпионатҳои хай Осиё шудагӣ. Вазни мо ки сабук аст, да мо хело ҳам варзишгаро бисёранд. Вазн ки боло рафта мегирад, дар оно чӣ мегӯянд ваёшон рақибошон кам шудан мегиранд. Ба ҳамин сабаб ҳаст дуюм, ҳаст сеюм, лекин якум будагӣ нест. Як рақобати шуморо ростӣ фаромӯш кардам ки кадом мусобиқа буд ва дар вақти рақобат ҳунари шумо бисёр баръало мушоҳида мешуд. Яъне ки анамон рақобати шумо, фаъолияти шумо назаррас буд ва ҳар нафаре ки он рақобатро тамошо мекард фикр мекард ки ҳатман шуморо ғолиб медонанд. Лекин баъд аз оне ки гӯем ки вақти муайян гардида ба охир расид, ғолибиятро ба ҳарифи шумо доданд. Яъне ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ноадолатии доварон баръало эҳсос мешавад. Чӣ гуна инро шарҳ медиҳед, чӣ гуна баҳо медиҳед ва чӣ гуна қабул доред? Варзишгар мисол ба ринг мебирояд, боксёр ба ринг мебирояд, уже чӣ гум дар дарун уже чувствует мекунӣ ки ту ғолиб баромадагӣ. Вақте ки доварони ринг, довари дуруни ринг майлаш, мисол довароне ки дар гирди ринг ҳастанд ва ё вақте ки ғолибиятро ба вай давлат метиҳанд, баъд чӣ гум дилшикаста мешавад. Аз ҳамин сабаб як гап ҳай ки мо вай чӣ мегӯянд рефер надорем. Мо агар рефер, представитель дошта бошем, бисёртар варзишгарои мо метавонанд ғолиб баромада. Именно мисол бокс, тем более ки вай олимпияст, намуди олимпияст, мо метавонем ғолиб баромада. Мо ҳам представитель надорем, ҳам реферомон. Барои ҳамин мо мағлуб мешем. Мо чӣ гунае ки медонем, аз санаи 1 то 12 ноябр чемпионати Осиё дар кишвари Урдун баргузор гардид. Барои чӣ сафарбар нашудед? Ман дар шабакаи Инстаграм нависонданд, ҳам аз Тоҷикистон, ҳам аз чӣ мегӯянд ҳамон Иордания худшон барои чӣ номи ту ҳасту худат нестӣ гуфтанд. Якта гап ки ман аз соле ки худамро мешиносам дар ҳамин намуди бокс машқ мекунам, падари ман фақат маблағи ҳамин боксро метиҳад. Шудагӣ ки мисол метиҳанд мана чемпионате ки ман соли 2021 рафтагӣ будем, 22 рафтагӣ будем чемпионати ҷаҳон, мо ай маблағи международный олимпийский комитет рафтем. Ҳамин мусобиқа ки Осиё барои чӣ ман нарафтам аз маблағи худ буд. Лекин омодагиҳое ки ман дар ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шаҳри Ташкент кардам, 1 моҳ будам, бо дар ин ҷо омада бисёр маблағҳо расход шуд. Мисол бисёртар шумо медонед, хуб медонед ки барои варзишгар чӣ дар кор, витаминизатсия дар кор. Ягон сарпарасте пайдо нашуд ки шумо қаблан омодагиҳои худро дар ин мусобиқа ҷиддӣ бинеду сафарбар шавед? Якта матал аст дар тоҷико ки инсон борзор зиндаҳай. Барои ҳамин плани зиндагии ман дар спорт ҳамиае ки то 2024 иншоаллоҳ машқ кунам. Машқ тамрин кардан дар худи варзишгар вобастагӣ мекунад. Чӣ ки мегӯянд инсон борзор зиндаҳай. Ман бокс машқ мекунам, ман мехоҳам ки ҳамин чӣ дар ман фоида бошад. Фақат не ку фақат дар сар мегӯяд Майк Тайсон, бокс это суровый вид спорт. Бокс вид спорти, мисол намуди спорти барои занҳо нест, барои мардо аст. Ва гуфтӣ ки мисол дар худмон, дар соли замони худмон мусобиқаҳои намуди бокс сум қатишидагиам маблағи хеле хуб метиҳанд. Барои ҳамин мисол вақте ки касе ки мисол дар сарпараст мешавад, баъд касан мисол мехоҳад ки дар худаш ҳамон чизе ки кардагиш бар бигардад. Иншоаллоҳ ки бармегардад. шумо ки то андозае ки мо медонем
як моҳ пештар ба фикрам дар кишвари Ӯзбекистон қарор доштед. Мо медидем ана наворҳои шуморо дар саҳифаҳои иҷтимоие ки шумо дар ҳолати спарринг қарор доред ва омодагӣ дида истодаед. Ана ин машқҳои дастаҷамие ки инҷо қайд намудед барои варзишгар чӣ фоидаовар аст, то чӣ андоза фоидаовар аст? Варзишгар инсон бояд ҳамавақт формада бошад. Да, ҳамавақт формада бошад. Барое ки гуфта намешавад, мисол мегӯянд ки фалон мусобиқа аст, ба фалон ҷо сафар кардам дар корай. Лекин ки дар машқҳои дастаҷамии шаҳри Ташкент будам, ман ашёти худам бигем рафтам, ашёти падарам, мисол вай кардам, назорат кардам, мутолиа кардам ки биё илтимос маро роӣ кунед. Мисол дур намеравем, дар мо Ӯзбекистон наздикай. Мо метавонем ки дар зборҳое ки ҳамин машқҳои дастаҷамие ки дар Ӯзбекистон мегардад, мо дар онҷо бисёртар мисол бирем, машқ кунем, чиқа опит гирем. Барое ки чихе ки мегӯянд ҳама дар ҳамин дар дунё ҳамин вай школа бокси СНГ хеле хубай. Мисол дар Азия мисол гӯем меша школа бокси СНГ масалан Ӯзбекистон зурай. Бо гӯем ки Қирғизистон ҳам зурай. Мисол ки Қирғизистон духтар надорад, Қазоқистон ҳам зурай. Ҷои дур нестай. имконияти рафтан ҳаст. Имконияти рафтан ҳам ҳаст. Мисол бисёр ҳам сум намеравад, бисёр маблағ ҳам намеравад. Меҳнат ки кардем, иншоалло ки ана уҷада баъд пьедесталда биромада гимна ки мехонад, баъд ана уҷада меҳнат, как говорится, ощущение сладости после победы. омодагиҳо барои бозиҳои олимпӣ дар пеш истода, яъне Париж 2024 чӣ гуна аст? Шумо то кадом андоза боварӣ доред ки ба ин бозиҳои олимпӣ рохат мегиред? Аз пеш моро интизора бозиҳои осиёӣ, баъд чемпионати ҷаҳоне ки дар шаҳри вай мешавад, Нью Дели мешавад, Ҳиндустон. Баъд барои инҳо ҳозир бал ҷамъ кардан дар кор. Иншоалло ки умед дорам, иншоалло ки ман путёвкаро ба даст меорам. Аз навъи гӯштини ҷудо гӯем ки аз бозиҳои Токио то Париж холҳои бозиҳои олимпӣ дар 2 соли охир пеш аз анамон саҳмияи бозиҳои олимпиро ба даст овардан, варзишгарон барои худ имтиёз ба даст меоранд. Яъне дар мусобиқаҳо иштирок мекунанду имтиёз ҷамъ меоваранд ва аз ҳамон дар рейтинг аз зинаи аввал то сеюм ҳар нафаре ки ҷойгир мешавад дар ҳамон вазн ӯ саҳмияи бозиҳои олимпиро ба даст меорад. Дар бокс чӣ гуна аст? Шумо инҷо гуфтед ки бояд мо имтиёз ҷамъ оварем. Аввал дар боксе хеле набуд. Якта мусобиқае ки мисол мешид, чихе ки соли 2020 барои Токио 2020 вай шид, чихе гӯем, квалификатсион мегӯянд. Ҳозир бошад президенти ҷаҳонии мо Умар Назарович қонунро гузоштанд ки дар 2 соли охир ба бал кунанд, бал қатъӣ кунанд. Агар не ин фақат якта мисол мо Осиё ки ҳастем, фақат як Осиёда метавонистем ки квотаро ба даст орем, баъд ҷаҳонӣ квотаро ба даст орем, баъд уже олимпиада метавонем рафта. Ҳозир бал қатъӣ карданд ами олимпиадаи 2020. Шумо бояд то бозиҳои олимпии Париж 2024 имтиёз ба даст оварда, аз рӯи натиҷаи имтиёзҳо бояд рохат гиред. Бале, рейтинги то даҳумҷора мо метавонем ки рохат ба бозии олимпӣ гирем. Иншоалло барои ҳамин меҳнат. Ҳеҷ як заҳмат бенатиҷа намемонанд мегӯянд ва мо низ умед бар он мебандем ки ин заҳмату ин талошҳои шумо бенатиҷа намемонад ва шумо ҳатман яке аз он нафароне мегардед ки рохати бозиҳои олимпиро ба даст меоред. Шумо анамин атрофи омодагиҳо гуфтед ва боварӣ ҳам доред ки дар ин ҷо иштирок мекунед. Берун аз анамин варзиш, яъне берун аз тамринҳо, берун аз бокс шумо боз ба ягон кори машғул ҳастед? Ростига ман донишгоҳро хатм кардам. Мисол акнун дида истодам ки аз тарафи спорт дар ман фоида нестай, лекин спортро ман чихе ки гуфтам, ман нағз мебинам, спорт ман дӯст медорам. Акнун ба дигар тараф нигоҳ мекунам, камтар мисол ягон кор дар омадан дар кор, ягон кор кардан дар кор ки ин ҳаёт аст, ин зиндагӣ аст, чихе фақат зиндагӣ мубориза аст.
бориза накунӣ вай накунӣ мисол ба зону меғалтӣ бо охирда омада китро мебардорад худатро мебардорӣ беғарзи ин беғарзи тамринҳо мисол хайр дар хона падару модармона мисол ёрдам метиҳем кори хонаро мекунем всё асоси ҳамин зиндагиро ин оила ташкил медиҳад ва шумо дар нақша надоред ки оиладор шавед. Оила барпо карданӣ ҳастам иншоалло баъди бозии олимпӣ чихе ки ман гуфтам баъди ҳамин Париж 2024 иншоалло барои вақте ки мо ҳозир мисол вақте ки ман ҳозир агар оила барпо кунам ман наметавонам тамрин кардан барое ки ҳушу хаёли фикри ман уже дар зиндагӣ мешавад. Ман мехоҳам ки ҳамаи карьераам ки завершит кунам иншоалло баъд ба шавҳар баром. ҳамсари Сумайя варзишгар бошад ё ин ки инро худатон бояд? Иншоалло шавҳар ман мехоҳам ки спортсмен бошад. Баъди ҳамон оиладор шуданатон шумо боз дар варзиш мондан мехоҳед ё ин ки ҷамъбаст кардан мехоҳед? От меня не зависит. Ин аз шавҳарам зависит мекунад. ба андешаи шумо се варзишгари беҳтарин яъне се муштани беҳтарини Тоҷикистон кӣ ба ҳисоб меравад? Якум да ман Баҳодур Усмонов писанд аст барое ки ман вақте ки дар Мирзо Каримович машқ мекардам мо якҷо машқ мекардем меҳнат мекард меҳнати хуб мекард бокси хуб мекард ва инсони хоксор. Дуюм Наврӯз Ҷафоев мебошад ки гузаштаи хело ҳам хуб доштанд дар риштаи бокс аз он ҷумла ҳозир бокс мекунанд дар чемпионати Осиё ҳам рафта буданд ва сеюм варзишгари нағз ин Ҷаҳон Қурбонов мебошад. Дар пеш Сумайя Боно чӣ нақшаҳо доранд ва пай кадом нақшаҳо кор карда истоданд ғайр аз рохати бозиҳои олимпӣ? Рости гап нақшаи ман фақат дар спорт ман барое ки мисол корам як тараф мисол личный жизням як тарафу лекин нақшаи ман фақат спорт даҳад барое ки ман пока ҳамин карьерама завершит намекунам смысл мисол вай ман ҳеч чида дига нестад барое ки ман дар хона якта дафтар дорам якта ҳамин опиши тетрадь дорам рости гап дар ҳамон менависам соати чанд ма бояд хезам чӣ кор кунам чӣ хеле машқ кунам и то же самое бояд ҳар як тренере ки мураббие ки шогирдиша тайёр мекунад бояд нақшаша кашидагӣ бошад кадом вақт чӣ хел тренировка гузаронам кадом вақт чӣ кор кунам. Дар фарҷоми барнома ба тамошобинони саҳифаи мо ва нафароне ки шуморо мебинанд чӣ гуфтаниҳо чӣ таманниёт доред? Ба забони русӣ ҳамеҷаша мегӯям никогда не сдавайтесь, боритесь за мечту, барое ки, как говорится, мы один раз живем, один раз умрем. Барое ҳамин инсон барзоруш зинда чихе ки падарам мегӯяд вақте ки инсон зинда ҳай то ҳоле ки зинда ҳай дар зиндагиш метавонад ҳамаи чизашро иваз кунад мисол вай мечташ чӣ мегӯянд орзувош мешавад любой мисол проблема мешавад или ягон чӣ метавонад алиш кунад фақат чихе ки мекунанд лекин бо худо бошем подчоҳӣ кунем. Давоми ин лаҳзаҳо мо як суҳбате доштем бо яке аз варзишгароне ки дар бисёр мусобиқаҳои дохилию байналмилалӣ шарафи Тоҷикистонро ҳимоя карданд парчами Тоҷикистонро баланд бардоштанд Сумайя Қосимова суҳбати хубе буд ва фикр мекунам ки як анамон мушкилиҳое ки дар бокс дар миёни варзишгарон ҷойгир аст Сумайя инро ошкор карданд ва бояд барои дастгириву пешравии варзишгарон мо дастаҷамъона бояд онҳоро дастгирӣ кунем чунки онҳо парчамбардори Тоҷикистон мебошанд ва давоми ин лаҳзаҳо бо шумо будам ман Сорбон Амонуллозода. Ҳамеша саҳифаи моро пайгир бошед ва ютуб канали моро дастгирӣ намоед ҳамеша барномаҳои беҳтаринро аз ин саҳифа интизор шавед.